Ассалому алайкум тамошобинони арҷуманд. Шумо ин лаҳзаҳо имкон доред нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро тамошо намуда оиди ҷиноят ва ҳуқуқ вайронкуниҳои содиршуда ки милитсияи суғд ошкор кардааст шинос шавед. Ҳамчунин ахбороти соҳавӣ манзури шумо хоҳад шуд. Таҷҳизоти наворгирии барномаи милитсия хабар медиҳад ин ҳодисаҳоро пайгирӣ намудааст. Куштори пурсарусадо дар идораи кумитаи замини ноҳияи Деваштиҷ ва боздошти гумонбар. Yaktızdı tarzıdan. Diğer nemeden çantızdı. Diğer nemeden bazı beş arası paydaş tomuzluk ki beş edildim ve yan nemeden çantızdan. Tomuzunu burununu bıraktım. Саркашӣ аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ ҷавобгарӣ дорад. Соли гузашта, соли 2021 ман комиссияти ҳарбӣ ва иша гузаштам медасмотраша повестка гирифтам. Охири моҳи июл ба сафар ба Россия рафтам. ҷазои ҳабсӣ барои узвият ба ҳизбҳои тундрав. Гузориш аз мурофиаи судӣ. қаллобӣ бо ваъдаи бахти оилавӣ ва машғул шудан ба сеҳру ҷодугариро дар ноҳияи Спитамен ва шаҳри Хуҷанд милитсия ошкор намуд. бархурди маргбори ду Мерседес дар ноҳияи Айнӣ бо ҳалокати 3 нафар ва Опел бо Мерседес бо ҳалокати 2 нафар дар шаҳри Хуҷанд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳоро шумо имкон доред дар барномаи имрӯзаи милитсия хабар медиҳад тамошо намоед. гузориши аввалини барнома дар хусуси куштори пурсарусадои ду фаррошзан дар идораи кумитаи замини ноҳияи Деваштиҷ маълумот медиҳад. фазои носолимикорӣ дар идораи кумитаи заминсозӣ заминаи ҷинояти бераҳмонаро гузошта мутахассиси пешбари кумитаи замини ноҳия Саҳобиддин Мунавварзода дар ҷинояти мазкур гумонбар аст. куштори бераҳмонаи ду фаррошзан дар идораи кумитаи заминсозии ноҳияи Деваштиҷ пурсарусадотарин ҳодисаи ҷиноятие буд ки санаи 17 июл содир шуда воқеияти изтиробангез ва овозаи он на танҳо пайвандони кушташудаҳо балки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мардуми Деваштиҷ ва тамоми Тоҷикистонро нороҳату ба таҳлука андохт. сарбастагӣ ва номуайянии ҷинояти мазкур дер давом накард. бо таъсиси гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ва роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ мақомоти милитсияи вилояти суғд парда аз рӯи ҷинояти асроромез бардошт. аввалин шахсе ки аз кушта шудани фаррошзанҳои идораи заминсозии ноҳияи Деваштиҷ узви як хонавода шаҳрвандон Фозилова Вориса Раҳимовна соли таваллудаш 1966 ва ҳамсари бародари ӯ Зокирова Умеда Қосимовна соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти ғазантараки ноҳия бохабар гашта милитсияро ба ҷои ҳодиса даъват намуд. посбони идора Раҷаббой Олимов мебошад. Ve telefonlar ince yol boşaldı tamam. Duyum etaj bu burunda. Hamtı lesenski hamtı burunda nispi lesensi burunda. Nispi lesensi burunda ki man hamtı morda xoraftas boloş gilem push. Ve işte akla ve işte tahminan nakaram. Bagara jasadu xunbo чира мушоҳида кардешум? Boy suxtagiro muşahide kardam. санҷиш ва коркардҳо бо методҳои оперативӣ нисбати ҳайати кормандони идораи кумитаи заминсозӣ гиреҳи сарбастаи ҷинояти махсусан вазнинро кушод. муайян карда шудааст ки фазои носолими корӣ дар идораи кумитаи заминсозии ноҳияи Деваштиҷ заминаи фоҷиаи хунинро гузоштааст ва кушташудагон қурбонии тасодуфӣ мебошанд. аниқтараш мутахассиси пешбари кумитаи замини ноҳия Мунавварзода Саҳобиддин Ҷамолиддин соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти далёни болои ноҳияи Деваштиҷ гумонбаршудаи асосӣ аст ки аз сабаби доштани хусумати шахсӣ ва қасд нисбати раис, муовин ва дигар хизматчиёни кумитаи мазкур ки гӯё барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба ӯ монеагӣ мекарданд, бо мақсади тарс додан ва ба таҳлука андохтани онҳо бо ташкили далелҳои сунъии бадномкунанда даст зада, рӯзи ҳодиса бо истифода аз сӯзишвории дизелӣ ду утоқи кории идораи заминро оташ мезанад. ғайриинтизор фаррошзанҳои дар пайи иҷрои вазифаи хизматӣ аз ҳолати мазкур бохабар шуданд ва гумонбаршуда Саҳобиддин Мунавварзода бо куштани онҳо кӯшиш кардааст ки доғи бадномии худро рӯйпӯш намояд. Сабаби дар инҷо оташ заданатон аз чӣ борад буд? Ман ҳамон раису Умрону Шарафбекзодию ҷумаиша тарсонфтон адоб сардодам куштам буд. Там дудаш бом дистодагӣ бом. Бо куштам ки поли дар нагирифтам. Son bulamadım. Hani reisem bu kadar yoğundu. Dut kadrem kuştumu.
برامدم من یک تا ریوانده دیدم سراز پادوا خوندم کرد گرفتم برامدم 10 تا کرد دیگه میدم تا دیگهش یگان که ایسان نکرد ҷинояти одамкушӣ дар ошонаи дуюми бино саҳни долоне ки ду ҳуҷраи оташзада ҷойгиранд сурат гирифтааст. олоте ки бо истифода аз он фаррошзанҳо маҷбуран аз ҳаёт маҳрум карда шуданд корди хоҷагӣ аст. гумонбаршуда аз утоқи посбонии бино бо корд мусаллаҳ шуда аввал умеда зокироваро бо 8 захми корд аз пой меафтонад. чун ин ҳодисаро вориса фозилова мебинад, дар натиҷа ӯ низ 13 зарбаи корд ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳарду дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. Hani şuma umede ki dövbaro şu dedin ki çaş şu dedin. Yagon çi bufi umede? نمیده gelmezdi ama sıra selam. Yaktızdı tarsidan. Diye nemeden çant tızdıgın nemeden baad veş arası paydaş olmadı بود ki veş izledim ve yan nemeden çant tızdan. Tam sonra burumunu bıraktım. гурӯҳи фаврӣ тафтишоти дар баробари худ иқрории гумонбаршуда далелҳоеро ҷамъоварӣ намудааст ки даст доштани саҳобиддин мунавварзода дар ҷинояти одамкуширо исбот менамояд. корди хоҷагӣ дар ҷиноят истифодашуда либоси варзишӣ ба истилоҳ футболкаи хунолудӣ ба гумонбаршуда тааллуқ дошта, аломату нишонаҳои бурида дар панҷаи даст, қатраи хуни ба гумонбаршуда тааллуқ дошта дар ҷои ҳодиса, натиҷаҳои ташхиси криминалистӣ, ташхиси суди тиббӣ ва мутобиқат кардани нишондодҳои ӯ бо изи содир шавии ҷиноят аз зумраи ин гуна далелҳост. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва ба аъмоли ҷиноятии Саҳобиддин Мунавварзода баҳои ҳуқуқӣ дода мешавад. айни ҳол нисбати номбурда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. баргардонидани шахсони дар содир намудани ҷиноятҳои характери ифротӣ дошта ба ҳаёти осоишта аз барномаҳои давлатиест ки милитсия яке аз мақомотҳои амаликунандаи он мебошад. кормандони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масҷо ва шаҳри Панҷакен дар ин самт чораҳои дахдор андешида натиҷа доданд. аз роҳи ҷиноятӣ ба ҳаёти осоишта баргардонидани афроди дар содир намудани ҷиноятҳо ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат гумонбарӣ дар таъқиби ҷиноятӣ қарор дошта имрӯзҳо барои милитсия самти афзалиянок маҳсуб меёбад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масҷо бо бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо падару модари ҷустуҷӯшаванда Ҳасанов Раҳмоналӣ Аҳрорович, сокини 32-солаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳия ки дар асоси талаботи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт, ба ватан баргардониданд. бино ба маълумоти оперативию тафтишотӣ номбурда ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода, фикру ақидаи онҳоро ҷонибдорӣ ва вобаста ба сиёсати имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон баромадҳои иғвоангез намуда ба бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистон машғул шудааст. чунин кирдори ҷиноятӣ боис мешавад ки нисбати Раҳмоналӣ Ҳасанов моҳи марти соли ҷорӣ дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. همین راه نشونم دادن، من دعوتش کردم، به اختیار خودش آمد. من فکر قانون خوب بده که عفوش کرده گناهشم. من از دیگران التماس میکنم و خواهش میکنم که تا که گریخته میگردند بیان دولت و دولت داری های قانوناش گناهاش میبخشد، برای پیش پدر و مادرشند به حاضر زندگی میکند، دستگیری میکند دولت ما را. ҳамкории волидон бо мақомоти милитсия на танҳо ҷавони гумроҳшударо сари вақт аз интихоби нодурусти роҳи зиндагӣ баргардонид, балки барои озод шудан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ мусоидат карда бо татбиқи банди эзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ исми ӯ аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта шуд. нафаҳмидам видеоҳои ғайриқонуниро паҳн кардам. аз ҳамин ҳисоб нисбати ман парвандаи ҷиноятӣ кушода шуд. дар оянда ҳаракат мекунам дига ҳамин хел камбудиҳо нашаванд, ба ватан ва падару модару ва фарзандои худ хизмат кунам. ба ҳамин монанд мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакен дар натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳӣ ҷустуҷӯшаванда Мутрибов Манучер Аминҷонович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакентро ки барои пайравӣ ба равияи мамнӯи салафият дар ҷустуҷӯ қарор дошт, аз мулки ғарибии муҳоҷират ба ватан баргардонида парвандаи ҷиноятии нисбаташ моҳи марти соли ҷорӣ оғоз гардидаро қатъ кард. ёдрас мешавем ки сабукиҳои дар қонун пешбинишуда нисбати нафароне татбиқ мешавад ки хатогии худро дарк ва бо изҳори пушаймонӣ аз фаъолияти экстремистӣ даст кашида ихтиёран ба мақомоти таҳқиқу тафтишот ҳозир шаванд, агар дар кирдори онҳо аломатҳои таркиби ҷинояти дигар мавҷуд набошад.
идомаи барнома сокини 22 солаи ноҳияи бобоҷон ғафуров барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ боздошт гардид. Ном бурда дар мавсими даъвати тирамоҳии соли 2021 пас аз гузаштан аз муоинаи тиббӣ ба хизмат лоиқ дониста шуда даъватнома гирифта баъдан дар рӯзи сафарбаркунӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нагардида фирор менамояд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар ҷавон мактаби мардонагӣ ва нишонаи эҳтиром ба халқу ватан аст. Дар моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид мешавад ки ҳифзи ватан ва ҳимояи манфиати давлат вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. мутаассифона на ҳар ҷавони соҳибватан ин маъниро дарк намуда бо амалу рафтори ватандӯстона исбот менамояд ки дар ҳақиқат фарзанди содиқ ва ҳимоячии ватан буда метавонад. бе асосҳои қонунӣ саркашӣ аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ тибқи талаботи моддаи 343 Кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамин гуна як ҷавони фирории хизматгурез Абубакр Раҳматови 22 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Дадабой Холматови ноҳияро ки аз моҳи ноябри соли 2021 тибқи талаботи моддаи 343 Кодекси ҷиноятӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар ҷустуҷӯ қарор дошт, бо роҳи бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ аз хориҷа ба ватан баргардониданд. соли гузашта соли 2021 ман комиссияти ҳарбӣ медваиша гузаштам медасмотраша повестка гирифтам. охири моҳи июл ба сафар ба Россия рафтам. модарам занг задам, гуфтанд ки хеле коргарои милисия омадам, гуфтанд ки маро ба ҷустуҷӯӣ додам, гуфтанд биё. ман хестам омадам ва ман тайёрам ки хизмати модар ватанро буд кунам. бо гузаштан аз муоинаи тиббӣ ҳамчун шахси солим лоиқи хизмат ҳисобӣ дошта бе асосҳои қонунӣ баъди гирифтани даъватнома ҷиҳати ҳозир шудан ба комиссарияти ҳарбӣ саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ гумонбаршуда Раҳматовро ҷавобгар намуд. ҳолон ки номбурда имкон дошт ба номи худ доғ наоварда бо сарбаландӣ қарзи шаҳрвандии худро адо намояд. бо роҳи дуохонӣ ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ машғул шудан сокини 60-солаи ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳияи Спитамен Аҳрулло Мухсимовро бо ҷурми қаллобӣ ҷавобгар намуд. ҳамчунин дар ҳафтаи гузашта машғул шудани зани рӯзгордида ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷандро низ милитсия ошкор намуд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ нисбати шаҳрванд Мухсимов Аҳрулло Турсунбоевич соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳия оиди кирдори ба ҷомеа хафноки ӯ мардумфиребӣ ки худро тадбиршиносу чорасоз вонамуд карда бо роҳи дуохонӣ ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ машғул буд, тасдиқ намуданд ки ин нафар на табиби халқӣ ва на мушкилкушову чорасози мардум аст, балки маҳаки асосии хизматрасониҳои ӯро даромади пулӣ гардиш медиҳад. 14-йили бир оғир касал боп qoldim. соли 2014 ба бемории тӯлонӣ гирифтор шуда аз ҳаракат мондам. бо ҳамин аз кор баромада ба дуохонӣ оғоз кардам ва қобилиятам рушд ёфт. корафтодаҳо меомаданд, аз дарди сар ё пою даст шикоят мекарданд. рафта рафта ҷинбарорию ҷодушканиро омӯхтам. асосан бо хондани оёту сураҳо хизматрасониямро анҷом медиҳам. гумонбаршуда дар манзили иstiqomatiyаш воқеъ дар деҳаи Саидқурғон кӯчаи Абдусаматови ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳияи Спитамен фаъолияти ғайриқонуниро ба роҳ монда ба амалу кирдори мардумфиребонаи фолбинӣ, бахткушоӣ, бо роҳи дуохонӣ гарму хунук кардани муносибати байни марду зан, ҷинбарорӣ, ҷодушканӣ ва дигар хизматрасониҳои пулакӣ ба боварии дини алоқаманд машғул шудааст. чунончи зимни санҷиши оперативӣ ошкор гардид ки санаи 5 июл бо роҳи фиреб ба боварии зани 38-сола сокини ноҳияи Деваштиж даромада бо баҳонаи ӯро бо собиқ шавҳараш якҷо намудан ва тавассути сеҳру ҷодугарӣ устувор намудани муҳаббати оиладорӣ аз охирон 1600 сомонӣ гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. овозаи маҳорати фавқулодаи гумонбаршуда Аҳрулло Мухсимов бозори хизматрасонии ӯро гарм намудааст. ба фарзияи оперативӣ ин зан ягона ҷарбдидае нест ки аз гумроҳии худ зарар дида бошад. ҳарчанд амалҳои мардумфиребонаи гумонбаршуда Аҳрулло Мухсимов пардапӯшона сурат гирифтааст, аммо дастраси милитсия гашт ва нисбаташ тибқи талаботи моддаи 247 Кодекси ҷинояти қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.
ҳамчунин кормандони хадамоти пешгирии хубвайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд машғул шуданд ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарии шаҳрванд Гулҷаҳон Худойшукурова истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан муваққатан сокини маҳаллаи 12-уми шаҳри Хуҷандро ошкор намуданд. Ҳуқуқ вайронкунанда дар шаҳри Хуҷанд манзили иstiqomatиеро ба иҷора гирифта ба фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ, пешгӯии тақдир, гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ бо истифода аз ашёҳои сунъиву табиӣ аз ҷумла қарта, шам, сӯзану ришта ва латафпораҳо машғул шудааст. Дар пасманзари хизматрасониҳои инфиродии фолбинзан маблағи пулӣ ё ягон намуд ҳавасмандиҳои моддӣ меистад. Акс ва маълумотҳое аз ҳуҷраи Худойшукур ва дастрас гардида аз кам набудани истифодабарандагони хизматрасонии номбурда гувоҳӣ медиҳад. Барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ нисбати Гулҷаҳон Худойшукурова парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда 2560 сомонӣ ҷаримабандӣ шудааст. мавзӯи дигар, ду садамаи пурқурбониро ки ҳалокати 5 нафар боқӣ гузошт, бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Айнӣ ба қайд гирифт. ҳамчунин дар мавсими таътили тобистона авҷи садамаҳо бо иштироки ноболиғон кормандони ин ниҳодро нигарон кардааст. Санаҳои 23 ва 24 июл мақомоти бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ду садамаи пурқурбониро ба қайд гирифт, ки бар асари он 5 нафар дар авҷи камолоти зиндагӣ бо дили пурармон риштаи умрашон абадан канда шудааст. Дар шаҳри Хуҷанд санаи 23 июл тахминан соати 16 бархурдии сабукрави Opel бо воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes бо оқибати маргбор анҷомид. Ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra аломати қайдии давлатиаш TG 3323 SS02 Омонова Мадина Бахтиёровна соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷабор Расулов ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Раҳмон Набиев ба самти беморхонаи физиотерапевтии ҷумҳуриявии шаҳри Хуҷанд бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба автомошинаи тамғаи Mercedes-Benz таҳти идораи Исмоил Саидов сокини 21-солаи шаҳри Хуҷанд бархӯрдааст. дар натиҷаи расиши шиддатноки ду нақлиёт ронандаи Opel Astra Мадина Омонова ва мусофири ҳамин нақлиёт ҷавондухтари 20 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Ҷабор Расулов аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаашон дар беморхона ба ҳалокат мерасанд. Ба саломатии ронандаи сабукрави Mercedes низ зарари ҷисмонӣ расидааст, ки дар беморхона бистарӣ шудааст. дар қисмати шарқии шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ санаи 24 июл тахминан соати 14:30 дар натиҷаи бархурди ду воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz садамаи фоҷиавӣ рух дода ба марги 3 нафар анҷомид. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатиаш TG 6228 NR01 Давлатмуродзода Муҳаммад Икром соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор ҳангоми ҳаракат дар километри 105-ми шоҳроҳ ҳудуди деҳаи Работи ҷамоати деҳоти Анзоби ноҳияи Айнӣ аз ҳудаи дора намудани автомошина набаромада ба самти муқобили роҳ баромада рӯ ба рӯ ба автомошинаи тамғаи Mercedes рақами давлатиаш TG 4017 SS02 аз самти муқобил омада истода таҳти идораи ронанда Абубакр Сафаров сокини 40-солаи ҷамоати деҳоти Ёрии шаҳри Панҷакент бархӯрдааст. дар натиҷа ронанда Абубакр Сафаров ва мусофираш Дилшод Ҳайдарови 47-сола истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Мусофири автомошинаи тамғаи Mercedes-Benz рақами давлатиаш TG 6228 NR01 Абдувосит Умарови 23-сола сокини деҳаи ҳалқаруди шаҳри Ҳисор баъди интиқол додан ба беморхона вафот мекунад. ҳамчунин як ронанда ва се мусофир иштирокчиёни дигари ҳодисаи роҳнақлиётӣ ки ҳама сокинони шаҳри Ҳисор мебошанд ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ шуданд. суръати аз меъёр баланд ва сабқат ё ҷои ивазкунии номувофиқ ҳангоми пешгузарӣ фарзияҳоест, ки ба таъкиди тафтишоти пешакӣ ба рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат кардааст. риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳ ҳатмӣ буда шахсро аз ҳар гуна ҳодисаҳои ғайри чашмдошти тасодуфӣ эмин нигоҳ медорад. хело дарднок аст вақте чунин ҳодисаҳо бо иштироки кӯдакону наврасон рух медиҳад. давоми 20 рӯзи моҳи июли соли ҷорӣ, ки ба мавсими таътили тобистона рост меояд, тибқи ахбороти шабонарӯзии мақомоти милитсияи вилояти Суғд дар ҷодаҳои нақлиётгарди минтақа бо иштироки ноболиғон 7 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки 5 тои он ҳалокатовар аст. роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии
вилояти Суғд барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои изтиробангези роҳу нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон таъкид медоранд ки назорат нисбати фарзандон пурзуртар бошад. 7 ҳодиса дар ҳудуди шоҳроҳ ё роҳҳои асосӣ рух доданд ки кӯдакону наврасон аз беаҳамиятӣ нисбати қоидаҳои ҳаракати роҳ ва ронандагон аз ҷиҳати таъмин кардани тавонистани бехатарӣ ё худбоварӣ дучори садама гаштанд. ҳолати мазкур асосан дар таътили тобистона авҷ гирифта мо кормандони бозрасии давлати автомобилро бетараф намегузорад. аз падару модарон ва шахсони онҳоро ивазкунанда хоҳиш ва талаб карда мешавад ки дар таътили тобистона фарзандони ноболиғи худро дар кӯчау роҳҳо беназора нагузоранд. ноболиғони иштирокчиёни ҳодисаҳои роҳу нақлиёти 2 сола 4, 5, 6, 13, 14 ва 15 сола мебошанд. дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ ҳудуди ноҳияи Айнӣ 2 ҳодиса, роҳҳои мошингарди ҷамоати деҳоти Ғозиён ва Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳрҳои Исфара, Истаравшан ва Панҷакент якҳолати чунин ҳодисаҳои тасодуфии роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷаи он 5 оила мотамзада ва 2 оилаи дигарро табобат ва барқарорсозии саломатии фарзандон азият дода истодааст. ҷараёни вақтгузаронии фарзандон дар давраи таътили тобистона чун вақтҳои холигии зиёд дар ихтиёрашон ҳаст набояд аз мадди назар дур бошад. ҳарчанд бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд чорабиниҳои дахтдори маърифативу пешгирикунандаро дар самти пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон роҳандозӣ намояд ҳам падару модарон ва дигар шахсони онҳоро ивазкунандаро низ зарур аст бетараф набошанд. ҳадди аққал тартиби гузаштан аз роҳи нақлиётгард, истифода аз гузаргоҳҳои бехавф ва дигар қоидаҳои таъмини бехатарӣ барои ҳаёту саломатиро ба фарзандон омӯзонида риояи онро таъкиду талаб намоянд, вагарна афсӯсу надомат илоҷи воқеаро карда наметавонад. нафаре ки ҷиноят содир кардааст ҳатман подоши онро хоҳад дид. 2 ҷавон сокини шаҳри Конибодон ва ноҳияи Спитамен меъёрҳои бо қонун мустаҳкам гардидаро сарфи назар карда ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат ҷиноят содир намуданд. дар мурофиаи судие ки дар суди шаҳри Хуҷанд баргузор гашт, гуноҳи онҳо тасдиқ ва ҷазои ҳабсӣ гирифтанд. дар суди шаҳри Хуҷанд зимни мурофиаи судӣ гунаҳкории сокини ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодон Дадаҷонов Донёр Илёсҷонович соли таваллудаш 1998 ва истихоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен Бердиев Шоҳнур Тулқинбоевич соли таваллудаш 1998 тибқи талаботи дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятии пешбинишуда тасдиқ ёфт. далелҳои зимни чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишоти ҷамъоваришуда баёнгари он аст ки судшавандаҳо қасдан ҷиноят ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлатро содир намуданд. ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ давоми соли 2019 ҷонибдорӣ аз ақидаҳои ифротгарона ва бо истифода аз шабакаҳои интернетӣ доир кардани ҷамоматҳо оиди катиба ё гурӯҳи тавҳид ва ҷиҳод ки дар замина ва ақидаи равияи экстремистии салафия таъсис ёфтааст ба ин равияи ғайриқонунӣ шомил гашта аҳду тарғиби ташвиқи онро намуданд. ҳамчунин гирифтани таълимоти ифротие чун бо роҳи зӯроварӣ сарнагун кардани давлатҳои сохти идоракунияшон демократӣ ва дигар қасдҳои ҷиноятӣ сабаб шудааст ки нисбати Донёр Дадаҷонов ва Шоҳнур Бердиев парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. тафтишоти пешакӣ бо далелҳои ҷамъоварӣ намуда исбот намудааст ки айбдоршавандаҳо Дадаҷонов ва Бердиев тавассути шабакаҳои интернетӣ мунтазам ба паҳн намудани аудио ва видеонаворҳои мазмуни ифротӣ дошта машғул шуда барои тарғиби ғоя ва пешрафти фаъолияти ҳизбу ҳаракатҳои фаъолияташон дар Тоҷикистон манъ шуда мусоидат намуданд. дар мурофиаи судӣ ба кирдори судшавандаҳо баҳои ҳуқуқӣ дода шуда суд ҳукми ниҳоӣ баровард. ба Дадаҷонов Донёр Илёсҷонович бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекс ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маълум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низоми пурзӯр таъин карда шавад. дар асоси банди 1 моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 7 сентябри соли 2021 таҳти рақами 1803 муҳлати адонагардаи ҷазои маълум сохтан аз озодӣ нисбати Дадаҷонов Донёр Илёсҷонович 1 сол кам карда шавад. ба Бердиев Шоҳнур Тулқинбоевич бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекс ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низоми пурзӯр таъин карда шавад. дар асоси банди 1 моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 7 сентябри соли 2021 таҳти рақами 1803 муҳлати адонагардаи ҷазои маълум сохтан аз озодӣ
нисбати Бердиев Шоҳнур Туркинбоевич 1 сол кам карда шудааст. ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. Шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон Шаҳрванд Ғозиев Зафар Мирзомуддинович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи деҳаи Эшмергани шаҳраки адрасмони шаҳри Гулистонро ки бедарак шудааст дар асоси муроҷиати пайвандон ҷустуҷӯ дорад. Бедарак шуда ки дорои касалии рӯҳӣ мебошад, санаи 18 июл тахминан соати 12 аз хона баромада ба самти номаълум рафта, то ҳанӯз макони қарордошти ӯ номуайян аст. Агар оиди макони буду боши бедарак шуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии истиқомат хабар диҳед. инҷо расидем ба интиҳои барнома. Аксар вақт кирдор ва рафтору амал дар сарнавишти инсон таъсир мегузорад. ба амалу хислатҳои одат кунед ки маромашон созанда бошаду ба шумо ва ҷомеа танҳо ояндаи сабз биёварад. бандубасти зиндагӣ дар доираи қонун ва риояи меъёрҳои он метавонад ҳар касро ба муроду мақсад расонад. то дидори навбатии тансиҳатӣ ва хонаободии шуморо хоҳонем. хайр.